салом алайкум тамошобинони гиромӣ. хушомадед ба канали дунёи рангини кӯдакон. дар навори имрӯза ман барои шумо бофтани сарпӯши қаламро нишон медиҳам. бофтани сарпӯш барои қалами кӯдакон. сарпӯши мо метавонад аз калачаҳои ҳайвонот ё ин ки одам иборат бошад. мо ҳозир калачаҳои одамро мебофем. аввал риштаи ранги баданро гирифта ҳалқа мебофем. шашто ҳалқа мебофем. 1 2 3 4 5 6 риштаи камро гирифта ҷафс мекунем. ва ан ҳамин тавр пайваст мекунем. як маротиба бароварда як маротибаи дигар аз ҳар дуяш мебарорем. пас аз ин 6 то ҷуфт мебофем, яъне дар як сурохи 2 то. 1 то 2 то 3 то 4 то 5 то 6 то. риштаи ишоратиро ҳамин тавр гузошта 1 то тоқ 1 то ҷуфт мебофем. дар як сурохи 1 то мебофем, дар як сурохи 2 то. як то тоқ 1 то ҷуфт. то охири қатор ҳамин хел такрор мекунем. пас аз ин 2 то тоқ 1 то ҷуфт мебофем. 1 2 1 то ҷуфт дар як сурохи 2 то. ин қаторро ҳам то охир 2 то тоқ 1 то ҷуфт мебофем. ин қатор ҳам ба охир расид. пас аз ин 6 қатор тоқ мебофем. ман 6 қатор оддӣ бофтам. пас аз ин 2 то тоқ мебофем, 1 то кам мекунем. 2 то бофтем. ман ҳамин тавр кам мекунем. боз 1 2 кам мекунем. ин қаторро то охир 2 то тоқ 1 то кам мекунем. мо ба охири қатор омадем.
боз як то тоқ, як то кам мекунем. ин қатор ҳам ба охир расид. Риштаи ишоратиро мебарорем. дохили каларо пахта пур мекунем. ду тои дигар оддӣ набофта кам мекунем. як то, ду то ва ба ранги дигар мегузарем. ин ришта дигар ба мо лозим нест. Мебурем. пайваст мекунем. ҳамин шакл 8 қатори дигар оддӣ мебофем. ман 8 қатор оддӣ бофтам. ба ҳамин монанд боз як калак дигар мебофем. ҳамин тавр боз ман як калачаи дигар бофтам. акнун ба қисми бофтани мӯйҳо мегузарем. бо ранги хокӣ ҳалқа мебофем. пас аз 6 то занҷир гирифтан ҳалқаро пайваст мекунем. акнун 6 то ҷуфт мебофем. пас аз ин як то тоқ, як то ҷуфт бофта то охири қатор меравем. боз 2 то тоқ, як то ҷуфт мебофем. ба монанди каларо бофтем, ба монанди кала мебофем. ман як то тоқ, як то ҷуфт бофтам. пас аз ин 4 қатори дигар оддӣ мебофем. яъне дар ҳар сурохи як тобӣ бофта меравем. давом медиҳем. ман инро бофта тамом кардам. акнун риштаи зиёдтиро мебурем. ин сарпӯши бачагона мебошад. ин сарпӯшро дар калаи писарак сахт мекунем ва як тои дигар барои калаи духтарак ҳамин тавр бо ранги гулобӣ мебофем. ман як тои дигар бо ранги гулобӣ бофтам. калапӯши калаи духтарак нисбат ба писарак каме зиёдтар меояд. дар калаи писарак 4 қатор оддӣ бофтем. дар духтарак бошад 5 то мебофем.
ва акнун мегузарем ба қисми оро додани рӯй. аввал бо ранги сиёҳ чашмакони калаҳҳоро мебофем. аз боло 6 то ҳисоб карда аз шашумаш мебофем. бо 3 то партофта ба ин тараф мегузарем. барои кушода нашудани ришта 2 маротиба ҳамин хел медузем ва риштаи зиёдтиро мебурем. дигарашро ҳам ба монанди ҳамин чашмак мекунем. ман чашмакҳои лухтакҳоро бофтам. қисми даҳанашонро бо риштаи сурх медузем. акнун мӯйҳои сари духтаракро мечаспонем. ба ана ҳамин андоза чанд маротиба ана ҳамин хел ришта мебурем, пайваст мекунем. ман ҳамин қадар ришта буридам. риштаро дуқобата карда дар суроғиҳои охир ба ҳамин шакл мечаспонем. то ан ҳамин охир ҳамаи риштаҳоро мечаспонем. ман ҳамаи мӯйҳои духтаракро часпондам. ҳамин тавр дар сараш мегузорем. бо дигар ранг ришта мӯйҳояшро мебандем. ман ҳамин тавр
موی سر دخترک رو تمام کردیم. با قسم موی سر پسرک میگذاریم. هم خیلی گذاشته با رنگ خاکی همین خیلی موی سر میدوزیم. بیشتر رو از اینجا برآورده در گردنش این رو پیوست میکنیم. بیشتر زیادی رو میبریم. با رنگ کبود برای پسرک کلاه میبافیم. چون هر وقت اول حلقه میبافیم پس از این 2 تا همین خیلی زنجیر میگیریم و با فاصله 1 تا تاق 1 تا جفت میبافیم. همین خیلی پیوست میکنیم. باز 2 تا زنجیر میگیریم. باز 2 تا تاق 1 تا جفت میبافیم. باز پیوست میکنیم. دو قطار دیگر با فاصله میبافیم. عادی در هر سوراخی 1 تایی میبافیم. چقدر که میبینید سرپوشک های قلعه ما تمام شدن. اگر نوار ما به شما پسند آمده باشد پس لایک ماندن و ابونه شدن را فراموش نکنید تا نوارهای آینده خیر در امان خدا باشید.